дар ҳамун номер ватсапашда салом нависонед, корубори муҳоҷирора мисол дигаргуниҳо ворид мекунанд, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кайсар мешава боз. Бале ин чизо ҳатмӣ шидагиам трудовой договора бо патент ва уҷа ҷои хариду фурӯш ай, уҷа ранги бозор ай. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гиромиқадр, як информатсияи нава ба маълумоти муҳоҷирон мерасонем, баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Аввалан дар ҳамин ҷа қайд карда гуфтаниём ки ҳазор раҳмати калон нафарҳое ки барои пешрафти мо саҳми хитона мегузоред ва дастгирӣ мекунед. Нафарҳое ки мехоҳанд соҳиби 61 дона падарка шаванд, ҳамин видеора комментарияша бубинед, як номер закрепит кардагиай, дар ҳамун номер ватсапашда салом нависонед ва ҳатман дастгирира боз ҳам аз ида хубтар кунед. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Президенти Федератсияи Русия имрӯз масъалаи муҳоҷиронро гуфт. Президенти Федератсияи Русия Владимир Путин шоми имрӯз, яъне ки 13 июн, ҷаласаи фаврӣ баргузор хоҳад кард. Яке аз масъалаҳои муҳиме ки сарвари Россия ба миён гузоштааст, дигаргуниҳо дар сиёсати муҳоҷирати кишвар ва кору зиндагии минбаъдаи шаҳрвандони хориҷӣ дар қаламрави Русия мебошад. Яъне ки имрӯз як ҷаласаи фаврие баргузор мешавад дар Федератсияи Русия. Яке аз масъалаҳои муҳимтаринаш ҳамин мебошад ки корубори муҳоҷирора мисол дигаргуниҳо ворид мекунанд ё ки барои зиндагонӣ кардани минбаъдаи шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия. Владимир Путин дар масъалаи муҳоҷирати меҳнатӣ ҷаласа доир намуда, мавзӯи сиёсати муҳоҷирати Россияро ба миён мегузорад. Дар ин бора намояндаи расмии Кремл хабар додааст ва гуфта мешавад ки дар мавзӯи муҳоҷират агар ягон тағйироту иловаҳое ки мешава баъди ҷаласаи президенти Федератсияи Русия, худованд розӣ бошад, боз ҳатман чӣ дигаргуниҳо мешава, мо ҳамаша ба маълумоти шумо мерасонем. Ба иттилооти расонаҳои Федератсияи Русия, дар рафти ҷаласа масъалаҳои муҳим аз қабили дигаргуниҳо дар сиёсати муҳоҷиратии Россия, тағйиротҳои наве ки ба қонунҳои муҳоҷиратии Федератсияи Русия ворид карда шуданд, зиндагӣ ва кору фаъолияти минбаъдаи шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия, маҷмӯъ ояндаи муҳоҷират мавриди баррасӣ қарор мегирад. Акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем, бо диққат гӯш кунед. Ширкати Шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм. Ҳатман муроҷиат кунед. Маҷнун нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кайсар мешава боз. Ҳозирам меган даъват кардесиян. Ҳамин гап асос дора? Не. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ қариб ки як моҳ мешавад ба анҷом расидагиай ва ҳозир ҳеҷ каса даъват накардесиян. Призови тирамоҳӣ боша агар аз 1 октябр сар мешавад то 27 ноябр давом мекунад. Як кас нависонда ака кино беҳтарин буд. Дуюм серияш кай меброяд. Худованд розӣ боша, боз аз паси ҳамин гуна киноҳо мешем ва чихеле ки гуфта будем кам кам мисол разнобразия дар канал ворид мекунем, филмҳои тарбиявӣ пешкаш кардан мегирем. Як кас нависонда ассалому алайкум ака. Патент дошта бошӣ. Официални накунӣ. Патент месӯза ҷавоб тен ака. Официални гуфта агар бо трудовой договор доштана дар назар дошта бошӣ ё ки ба МВД Федератсияи Русия уведомлит кардана дар назар дошта бошен, бале ин чизо ҳатмӣ шидагиам трудовой договора бо патент бояд ки ба МВД мақсад бирен уведомлит кунен. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум Сорбон бародар. Саломатӣ хоҳонам. Мегуфтем ки ҳамин амнистияро ба роҳ мондан дар РФ. Ягон хабар дорем пешакӣ раҳмат. Дар мавзӯи авфи муҳоҷирон ҳозирашда ягон хабар надорем ва ягон информатсияи навам нестай дар ин бора. Як каси дигар нависондаи салом акаи Сорбон. Патенти Москва дошта бошӣ. Дар дигар шаҳрҳои Москва кор карда мешавад. Дар дигар шаҳрҳои Федератсияи Русия агар дар назар дошта бошӣ. Дар ин нависондаи патенти Москва дошта бошӣ дар дигар шаҳри Москва. Дар дигар шаҳрҳои Федератсияи Русия бо як патент кору фаъолият кардана мумкин дар ояндаҳои наздик иҷозат битиҳанд. Ҳозирашда иҷозат нестад. Як кас нависондаи ака дар биржа фиреб додан, чӣ хел сумора баргардонем. Дар ин масъалаҳои криптовалютаву биржаву дигаре ки кору фаъолият мекунем, ба фикрам ки ин ҷои фиреб надорад, фикри шахсии май ва уҷа ҷои хариду фурӯш ай, уҷа ранги бозор ай. Ҳар касе ки мефаҳма мақсад бад кор кунад хубтар ай.
дар ҳолате ки агар тасаввурот надошта бошен баъд амихе суматон месӯзад. Як кас нависонда ассалому алайкум ака. Продлити патента аз байн бурдан ё не? Пешакӣ раҳмат. Продлит кардани патента вақте ки трудовой договор доред шумо баъдан метавонед ки бикунед, яъне то 3 бора иҷозат ҳастад. Як кас нависонда додарҷон авиакаса ихта бикшо догӯем кортон бобарор шава. Амин. Раҳмати калон миннатдор ҳастам ва худованд розӣ боша агар туғрӣ бигира коруборомон баъдан ягон авиакасара дар фикраш мешем ва авиакасаи арзон гуфта будем. Худованд розӣ боша боз аз паси ҳамин гуна киноҳо мешем ва чӣ хеле ки гуфта будем кам кам мисол разнобразия дар канал ворид мекунем, филмҳои тарбиявӣ пешкаш кардан мегирем. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com